сайри олам. нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. тамоми мамолики ҷаҳон бо табиати нотакрор, фарҳангҳои гуногун, расму оин ва таърихи ғании хеш фарқкунанда мебошанд. зеру сайёҳат ҳамчун яке аз беҳтарин роҳҳои омӯзиши гуногунии ҷаҳон имконият медиҳад, ки мо дунёи наверо барои худ кашф намоем. ҳар сафари мо ба нуқтаҳои гуногуни сайёра моро бо ҷозибаҳои нодири табиат ва нотакрории манотиқи он ошно месозад. дуруд ба ҳамаи онҳое ки тоза ба мавҷи радиои Тоҷикистон пайвастанду алҳол барномаи сайри оламро мешунаванд. имрӯз мехоҳем бо шумо ба яке аз кишварҳои дурдасти Амрикои Ҷанубӣ, Колумбия, сафар намоем. ҳамроҳи мо бошед то сайёҳатро дар саросари ин кишвар оғоз намоем. ҷумҳурии Колумбия дар қисми шимолу ғарбии Амрикои Ҷанубӣ ҷойгир буда бо 5 давлат ҳамсарҳад аст. ин кишвар дар шарқ бо Венесуэла, дар ҷануб бо Перу, дар ҷанубу шарқ бо Бразилия, дар ҷанубу ғарб бо Эквадор ва дар шимолу ғарб бо Панама марзи сарҳадӣ дорад. масоҳаташ тахминан 1,142,000 километри квадратӣ ва аҳолияш тақрибан 52 миллион нафар аст. пойтахти он шаҳри Богота буда шаҳрҳои машҳуртаринаш Меделлин, Кали, Картахена ва Барранкилия мебошад. сомеёни гиромӣ, биёед сайёҳати худро бо маълумотҳои ҷолиб дар бораи ин кишвар идома мебахшем. бахши маълумоти аҷиб. забони расмии Колумбия забони испанӣ аст. забони англисӣ дар ин кишвар чандон маъмул нест, аммо баъзе иёлотҳои Колумбия забони англисиро ҳамчун забони ҳатмии таълим дар ҳама муассисаҳои таълимӣ фаъолона ҷорӣ мекунанд. аз рӯи шумораи аҳолии кишвари Колумбия дар Амрикои Ҷанубӣ пас аз Бразилия дар ҷойи дуюм меистад. дар Колумбия метро мавҷуд нест, аммо дар шаҳрҳои он автобусҳои замонавӣ мавҷуданд, ки бо хатҳои махсуси муқарраршуда ҳаракат мекунанд. Колумбия аз ҷиҳати истеҳсоли қаҳва дар ҷаҳон пас аз Бразилия ҷойи дуюмро ишғол мекунад. дар ин давлат ҳар рӯз тақрибан 400 миллион пиёла қаҳва менӯшанд. иқтисодиёти Колумбия дар Амрикои Лотинӣ ҷойи чорумро ишғол мекунад. аҳолии пойтахти Колумбия 11 миллиону 658 ҳазор нафар аст. номи пештараи пойтахти ин кишвар Санта-Фе де Богота буд. афзоиши солона 1.3% аҳолиро ташкил медиҳад. ба ҳисоби миёна ҳар як зани Колумбия дар тӯли умраш 2 фарзанд таваллуд мекунад. давомнокии миёнаи умри мардон 71 сол ва барои занон тақрибан 78 сол аст. далели дигар ин аст, ки дар Колумбия тобистон доиман ҳукмфармост. ин ҷо офтоб тамоми фаслҳои сол медурахшад. ин ба он вобаста аст, ки кишвар ба экватор наздик мебошад. дар ин кишвар 12% қаҳваҳои ҷаҳон истеҳсол мешавад. мамлакат ҳар сол бештар аз 672 килограмм қаҳва мебарорад. пойтахти Колумбия Богота ҳамасола дар қатори 10 шаҳри хатарноктарини ҷаҳон шомил мешавад. дар Колумбия шаҳре бо номи Армения мавҷуд аст.
азбаски Богота пойтахти Колумбия дар баландии тақрибан 2600 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, ниҳоят шаҳри салқин мебошад. дар тамоми таърих ҳарорати ҳаво дар ин макон ҳеҷ гоҳ аз плюси 25.8 дараҷа боло нарафтааст ва ҳатто боре дар фасли зимистон ҳарорати ҳаво ба минуси 6 дараҷа ба қайд гирифта шудааст. фоизи аҳолии испанизабон дар Колумбия назар ба худи Испания зиёдтар аст. фурудгоҳи шаҳри Богота калонтарин фурудгоҳи Амрикои Лотинӣ мебошад. оё шумо медонед ки 95% зумрадҳои ҷаҳон дар ин кишвар истихроҷ мешавад? Колумбия номи худро ба шарофати Христофор Колумб гирифтааст. дар тӯли таърихи худ ин ном чандин маротиба тағйир ёфт, аммо аллакай дар соли 1886 ниҳоят тасмим гирифта шуд ки ин кишвар ҷумҳурии Колумбия номида шавад. тақрибан 70% тамоми гулҳои дар дуконҳои гулфурӯшии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мавҷуд буда аз Колумбия ворид карда мешаванд. дар Колумбия 15 вулқони фаъол мавҷуд аст. дар ин ҷо гаронтарин навъи қаҳва дар ҷаҳон бо номи гейша мерӯяд. карнавали Барранкюла ки моҳи феврал баргузор мешавад, яке аз бузургтарин ва рангинтарин карнавалҳо дар ҷаҳон аст, ки пас аз карнавали машҳур дар Рио-де-Жанейро ҷои дуюмро ишғол мекунад. Пико Кристобал Колон баландтарин кӯҳи ин кишвар аст, ки баландиаш 5700 метр аз сатҳи баҳр мебошад. Колумбия ягона кишваре дар Амрикои Ҷанубӣ аст, ки ҳам дар Уқёнуси Ором, ҳам дар баҳри Кариб соҳилҳо дорад. Колумбия конҳои калони канданиҳои фоиданок дорад. ҷолиб ин аст, ки ин ҷо нуқра, платина, ангишт, нафт, гази табиӣ, зумурад ва тилло содир карда мешавад. бахши сайре дар сайёраи Замин. дарёи Кано Кристалес. Кано Кристалес яке аз зеботарин ва нодиртарин дарёҳои ҷаҳон эътироф шудааст, ки дар кӯҳҳои Колумбия дар Деламекарена ҷойгир аст. сокинони маҳаллӣ онро дарёи панҷранга меноманд, зеро оби он аз 5 ранг иборат аст. хусусияти асосии ин он аст, ки дар мавсими боронӣ байни моҳҳои октябр ва ноябр оби ин дарё рангоранг мешавад ва якчанд рангҳо сурх, зард, сабз, кабуд ва сиёҳро ба вуҷуд меорад. сабаби пайдоиши ин рангҳо растании обие бо номи Макарения клавигера мебошад, ки дар поёни дарё мерӯяд. вақте ки нурҳои офтоб ба ин растанӣ мерасанд, он рангҳои гуногун инъикос мекунад. дар мавсими бебориш бошад, дарёи Кано Кристалес ба як ҷӯи оддӣ табдил меёбад ва рангҳои аҷибаш нопадид мешавад. ин ба он вобаста аст, ки барои растании Макарения клаверга, ки асосан масъули рангҳои гуногун аст, ба таври доимӣ об ва нурҳои офтоб заруранд. дарёи нодири Кано Кристалес аз ҷиҳати андоза на он қадар дарёи калоне буда 20 метр паҳноӣ ва 100 километр дарозӣ дорад ва инчунин ҷозибаи марказии боғи миллии Сиерраи Колумбия мебошад. дарёи мазкур на танҳо бо рангҳои аҷиби обаш, балки бо манзараҳои зебои гирду атроф ва шаршараҳои шаффофи он ҷо буда саёҳатчиёнро ҷалб мекунад. гузашта аз ин, Кано Кристалес на танҳо зебоии табиии ғайриоддӣ дорад, балки барои аҳолии маҳаллӣ, ки аксаран дар наздикии минтақаи Макарена зиндагӣ мекунанд, арзиши фарҳангӣ низ дорад. ин дарё ҳамчун як нишонаи муҳими табиати Колумбия шинохта шудааст ва чун мероси табиии муҳим ҳифз карда мешавад. El Peñón de Guatapá. Гуатапа шаҳре мебошад, ки бо зебоии худ ба қадри кофӣ диққати гардишгарону сайёҳонро ҷалб кардааст. ба он аз шаҳри Маделинаи Колумбия ҳамагӣ 2 соата роҳ аст, аммо ҷозибаи асосии ин минтақа пораи санги азиме мебошад, ки ба таври маълум
ла Пьедра ном бурда мешавад ва он аз ҳама гӯшаҳои шаҳр намоён аст. Баландии санг тақрибан 200 метр ва дарозии умумии он 380 метр аст. тибқи маълумоти геологӣ, ин монолит ё ин пораи санги азим дар тӯли миллионҳо сол ба вуҷуд омадааст. он замонҳо дар ин минтақа қабилаи техамиси ҳиндуҳо зиндагӣ мекарданд ва сангро муқаддас шумурда онро мепарастиданд. Элпенон де Гуатапа муддати тӯлонӣ барои сокинони маҳаллӣ ҳамчун ҷузъи фарҳангӣ ва табиӣ мавриди таваҷҷӯҳ қарор дошт. ҳарчанд он дар тӯли асрҳо дастнорас буд, аммо соли 1954 як гурӯҳи сокинон аввалин бор ба қуллаи санг расиданд. дар айни замон дар паҳлӯи санг 649 зинапоя сохта шудааст, ки ба сайёҳон имкон медиҳад то ба қуллаи он бароянд. сайёҳоне ки ба қуллаи Элпенон мебароянд аз тамоми манзараҳои беназири шаҳр дидан мекунанд. ин санги азимҷуса имрӯз ба яке аз нуқтаҳои асосии ҷалби сайёҳон дар Колумбия табдил ёфтааст ва ҳамасола ҳазорон сайёҳ аз тамоми ҷаҳон барои тамошо ва гирифтани аксҳо ба ин макон меоянд. боғи миллии Тайрона. боғи миллии Тайрона як минтақаи зебои табиии аҷибест, ки дар соҳилҳои шимолии кишвар дар доманаи кӯҳҳои Сиера Невада 34 километр аз шаҳри Санта-Мартаи Колумбия ҷойгир аст. ин боғ бо таърихи бой, гуногунии олами набототу ҳайвонот, инчунин ҷойҳои махсуси фароғатии худ сайёҳони тамоми ҷаҳонро ҷалб мекунад. он соли 1969 таъсис ёфта аввалин боғи миллии Колумбия гардид. идеяи таъсиси он ба мақсади ҳифзи муҳити беназири табиат, аз ҷумла ҷангалҳои кӯҳӣ, олами ҳайвоноту наботот ва мероси фарҳангии қабилаҳои маҳаллӣ ба миён омадааст. ин боғ ҳоло паноҳгоҳи намудҳои сершумори набототу ҳайвонот аст. боғи миллии Тайрона масоҳати тақрибан 150 километри квадратӣ дорад, ки ҳам хушкӣ ва ҳам минтақаи соҳилии баҳри Карибро дар бар мегирад. дар ин ҷо зиёда аз 400 намуди паррандагон, тақрибан 100 намуди ҳайвоноти ширхӯр, 70 намуди ҳайвоноти баҳрӣ, зиёда аз 3000 навъи растаниҳо ва хазандаҳо мавҷуданд. аз ин рӯ Тайрона макони аҷибе барои дӯстдорони табиат ва муҳаққиқон мебошад. Тайрона на танҳо бо табиати худ, балки бо мероси бои тарихӣ ва фарҳангии худ низ маъруф аст. дар гузашта қабилаҳои бумӣ, аз ҷумла қабилаҳои Тайрона ва Таини дар ин макон зиндагӣ мекарданд. ҳанӯз ҳам осори қадимии онҳо, аз ҷумла деҳаи Паблито, дар дохили боғ боқӣ мондааст. шиноварӣ дар обҳои софи Плая Кристал, истироҳат дар соҳили зебои Сабосанҷуян, ғавосӣ дар обҳои марҷонии Кариб ва трекинг дар ҷангалҳои тропикӣ таҷрибаи аҷибе мебошад, ки ҳамаи ин дар Тайрона дастрасанд. сомеёни арҷманд, барномаи сайёҳии сайри олам буд аз мавҷи радиои Тоҷикистон тақдими шумо. бо шумо будем ман муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разозода, коргардон Илҳом Кенҷаев. то инъикоси зебоӣ ва хуррамиҳои як кишвари биҳиштосои дигар, хайр.